раисоти иттифоқи тоҷикматлубот дар якҷоягӣ бо маркази таълимии методӣ ва бозомӯзии соҳаҳои хизматрасонии донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон дар самти татбиқи барномаи миллии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон доирбатарбия ва бозомӯзии мутахассисони касбии соҳаҳои хизматрасонӣ дар ҳамкорӣ бо дигар мақомоти марбутаи кишвар курсҳои кӯтоҳмуддати якмоҳа, шашмоҳа ва яксолаи фурӯшандаҳо, ошпазҳо, пешхизматҳо, барменҳо, ташкили меҳмонхонадорӣ, инчунин омӯзиши забони англисӣ ва технологияи компютериро эълон менамояд. ҳамчунин дар марказ бо мақсади дарёфти интихоби роҳу равишҳои ташкилию ҳуқуқии фаъолияти соҳибкорӣ, санадҳои зарурӣ доир ба қайди давлатии соҳибкорӣ, афзалиятҳо ва нуқсонҳои соҳибкорӣ, мизони андозбандии фаъолияти соҳибкорӣ, таҳияи нақшаи соҳибкорӣ бо усули содда кардашуда, бахши машваратии соҳибкорӣ амал мекунад. самти дигари фаъолияти марказ бозомӯзии кадрҳои баландихтисоси роҳбарикунандаи сатҳи хизматрасонӣ аз қабили директорони ширкатҳои тиҷоратӣ, раисони ҷамъиятҳои матлубот, директорони бахши хӯроки омма, маҳсулоттайёркунии кишоварзии низоми иттифоқи тоҷикматлубот ва дигар корхонаҳои шакли моликияташон гуногун, иқтисоддонҳо, муҳандисон, технологҳо, муҳосибон, бозоршиносон ва дигар касбҳои асосии соҳаҳои хадамот мебошад ки хатмкунандагони он соҳиби сертификати мутобиқат мегарданд. донишгоҳ дорои базаи модди техникии мукаммал ва ҳайати бонуфузу варзидаи устодону профессорони соҳибунвон мебошад. хоҳишмандон метавонанд аз ҳама дастовардҳои илмии профессорону устодони донишгоҳ огоҳ шаванд, ҳамзамон ба саволҳои худ аз тариқи сайти интернетӣ посухи муносиб пайдо кунанд ё ба суроғҳои иттифоқи тоҷикматлубот ва донишгоҳ фикру андешаҳои худро ирсол намоянд. таълим дар марказ ба истиснои намояндагони муассисаҳои иттифоқи тоҷикматлубот ба тариқи шартномавӣ хеле арзон гузаронида шуда, шунавандагон бо хобгоҳ таъмин мешаванд. хоҳед ки мудом бо кор таъмин бошед, аз хизмати маркази таълимӣ ва бозомӯзии иттифоқи тоҷикматлубот ва донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон истифода баред.